шайхи сиёҳ пишти ма бест. Не кора наки шайх. Маълума ки одами мирғаи ма боша одами хуб. Ай қафои ма бе. Сумани милесам адаи ордам дод. Шумо маҳуй кад. Ман шинохтам лойла қаттии боб. Нахуд ами одам да бовар кини шейх. Ай қафои ма бе. Ту ватана фурӯхти боб. Ту ҷураи хита фурӯхтӣ Нағзибек. خب کنن اوخی؟ گمشن هردت خب کنن؟ بس دروغگویی لخ بس میکنیم ما فرمان میتیم ما دکو فرقش نیست که کی را فروخته ما دا گلونی ما خدم زنده مونم برای امو التجا айвони бад шайхи сия ай ҳама кори хуба ту кади барои ватану миллат барои амиёзи бите мара пушката мерем документҳои баҷоира якҷоя метем даҷот бесака тамом намеҷунбӣ маҳира парондум метонам тура бопаронам мо кам вақт дорем бест ма гуфтам бест лажа чотка партофтӣ таға медонӣ барои чӣ ҷуръаи ту боб наметонист лойла қашида барое ки ӯ қил буд чӣ хеле ки мада боб нақл мекард чӣ хе ту дар мактаб бо лақаби шайхи сия знаменитӣ будӣ паркура зури зур мепаридӣ ай ҳамада зур ҷуръаи ҷонӣ будӣ барои и қила ту дар ҳаёт тамоман дигар хебачаи крутой нестиам биге мешава рости гап ту ҳам қилӣ ранги ту миллионтай мурдани хидмат рол бозӣ кардан ай ҳама осон буд бовар куда қатъи боб кор кардан ай ҳама қин ҳами буд Эй Нағзибек. чӣ боб Як тиру як нишон. не рости гап ман хе фикр намекунам як тир як нишон хай сумкаи миллиона ҷога кадими қилбовар боб Нея. Маҳуид мекунем ай ҷаба. ман фикрам бомба мекавозӣ Ту айдырин қапидеса дара чӣ? не ман нақабидам тамом хай маълум ҳарочи ҳамаи сумора баъд ман гирифтам бурдам қатъи хирманда мехӯремишда ана ҳозир боша ҷуръаи боб мембира ранги худаш мембира биём хел накунем базону кайф киса чӣ будӣ я элементи паркур туфтаи баъд салто мепарда медонам чӣ бай хел кардӣ диққати душманат ҷалб кардам гарданша шикаст ёхи Good game боталӣ. Шайхи сияҳ мара дастамоме бардорум кард. гумша усуб рай пешо Бахшиш ман фуромӯш кардам.